Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. Ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз. Инак навори навбатии мо аз шаҳри Хуҷанди Бостонӣ. Дар навори имрӯзаи мо 5 сар буқачаи зоти гӯшти. 5 сар буқачаи зоти гӯшти. Пародаи мана инро бинед. Чӣ хел парода аст дар инҷо? Мана ин Мики Мауси гибрид ам ба фикрам. Мана ин Мики Мауси гибрид. Мана ин карпат. Мана ин карпатро бинед. Мана ин карпат. Мана ин швед. Мана ин тоза швед. Инам карпат ам ба фикрам. Мана ин карпат. Мана инаш чӣ? Ин сиёҳ карпат. 5 сар буқачаи зоти гӯшти дар навори имрӯзаи мо барои шумо пешниҳод карда мешавад. Ва ман сухан кардам ки ин буқачаҳо хело ва хело арзон аст. ҳозир нархномаашро мепурсем. Аввал саломати буқачаҳоро пурсем. Саломатиаш чӣ хел аст? Саломати хӯрду хӯрок саломатиаш. Ва хӯрду хӯрок ва саломатиаш яъне ки кафолат дода мешавад. Ҳамин хел. ин буқачаҳоро бинед, ин ақибашро бинед, чӣ хел дасту пойҳоашро бинед. Тоза карпат аст, тоза швед аст. Ана инам карпат аст. Инаш Мики Мауси гибрид. Мики Маус бо чӣ гибрид шудагӣ ҳастин? Симентал бо ангус гибрид шудагӣ аст. Мики Маус ҳастин. Ана инаш сиёҳ карпат мебошад бародаро. Навори хушрӯ тамошо мекунем. Якто лайк ва подписатсияро дариғ намедорем. Ман ин хел буқачаҳои арзонро аз канали мо барои шумо пешниҳод мекунем бародаро. ин сину солашон аз чанд моҳа то чанд моҳа сину соли буқачаҳо? рақамгузорӣ кунем агар не. Ин рақами якум карпат, рақами якум аст. Ин рақами дуюм швед аст. рақами сеюм карпат аст. ҳар се ҳамин 7 моҳа яъне ки Мики Маус бо сиёҳ карпат 6 моҳа гузаштагӣ. Мики Маус бо карпат 6 моҳа гузаштагӣ сину солошон. Яъне ки сетаи ин рақамгузорӣ кардем. Якум дуюм сеюм. рақами якум дуюм сеюм 7 моҳа гуфтеда? 7 моҳа мебошад. чоруму панҷум яъне ки 6 моҳа гузаштагӣ. 6 моҳа гузаштагӣ ҳастанд. буқачаҳоро бинед дӯстон, ҳамаш аз якдигараш зӯр аст. Дасту пойҳо ғавс, ақибаш васе. Мегузарем ба нархномаи буқачаҳо. Нархномаи буқачаҳоро мегӯяд ҳангоми инами 5 сар буқачаҳоро ҳангоми оптум харидан, касоне ки оптум мехаранд мегӯянд ки ман ҳамашро дар як ҷойгӣ мехарам. Нархномаи буқачаҳо он вақт чанд пулӣ ҳаст нархнома? ҳангоми оптум харидан арзон карда монед. ҳангоми оптум харидан яъне арзон, бениҳоят арзон. ҳангоми оптум харидан 12300 сомон. ин муомилашам ҳаста? муомила дорад, яъне ки доставка ҳам ташкил мекунед ба ноҳияи дурда. гап занед. якум рақам мисол ягон кас занг мезанад, рақами якуми хавосиашро бинед, фаҳмиашро бинед, мегӯяд рақами якум чанд сум аст? яъне ки дар бозор чанд сум меистад? ҳамин 13-14 сомон. яъне ки дар бозор нархномаи ҳамин якум 13-14 сомон. ин дуюм, ин швед аст. нархномаи швед чанд пул аст? инам ҳамихе 13-14. ин уже гардан пайдо кардагӣ аст. ина бинед бародаро, дер намонед, фақат успех кунед. нархномаро бениҳоят арзон мондад. ҳангоми оптум харидан 12300 сомонӣ. камтари дигар муомилаш ҳаст. доставка ҳам низ ташкил мекунеда? Доставка ройгон яглух кардагӣ. ана бародаро, касоне яглух мехаранд, нақшаи яглух харидорӣ карданро доранд, занг занед. рақамҳои зери экран буда. доставка ройгон, муомила ҳам ҳаст. муомила ҳаст. касоне яглух мехаранд, доставка ройгон бародаро. доставка ройгон. касоне яглух дар як ҷойгӣ 5 сар буқачаҳоро харидорӣ менамоянд, доставка ройгон мебошад бародаро. хушрӯ тамошо кунед. ҳамаш аз якдигараш зӯр аст. ба зоти гӯшти будагӣ, яъне ки кафолат медиҳад, мясная парода буданаш кафолат дода мешавад бародаро. ҳозир ҳар яктоашро рақамгузорӣ кардем. боз дар алоҳидагӣ барои шумо навор карда пешниҳод мекунем бародаро. шумоҳо
як то лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. Мана ин рақами якум бародаро. Мана ин рақами якум. Мана ин карпати рақами якум. бениҳоят ғавс аст. бениҳоят ғавс. дер намонед, фақат успеҳ кунед бародаро. ин нархнома ҳар рӯз дар YouTube канал пешниҳод намешавад. Инаш рақами дуюм бародаро. Мана инаш рақами дуюм бағбағи гарданро бинед. Уже гардан пайдо кардаги аст бародаро. Уже гардан пайдо кардаги аст. یعنی تازه شوید رقمی دویون برادران. من این باشد برادران کارپتی رقمی سیوم. من این باشد کارپتی رقمی سیوم برادران. کشید. روگاریاش رو بینید. پای هایش نمیلینگد برادران. من این میکی ماوس رو بینید برادران. ستایکاش رو بینید. این ستایکا رو بینید. این باشد رقمی چهارم میکی ماوس برادران. کشید روگاریاش رو بینید. من رقمی چهارم. من این باشد رقمی پنجم سیاه کارپات برادران. سیاه کارپات. یعنی سیاه کارپات. کشید. این بود سیاه کارپات. من این 5 سر بود نوار امروزه ما از شهر خوجند باستانی. فقط اسپیس کنید برادران. دستگیری لایک و پادپیسات رو فراموش نکنید. دستگیری شما پیشروی ما برادران.